سرخط خبرها ایزد امان رو به 6 سال دیگری زندان حکم کردند. از مقامات خواستند عاملان حمله به خبرنگاران را جزا دهند. روسیه محدودیت‌های اپیدمیولوژی را برای خارجیان بیکار می‌کند. салом ва рӯз бахайр бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва ҳамин ҳоло моро тамошо доред. навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. имрӯз 7 июн аст. иззат амон ҳоми зиндонии муҳоҷирони тоҷикро бо гуноҳи қаллобӣ ба 6 соли дигари ҳабс маҳкум карданд. ҳукм рӯзи 6 июн дар додгоҳи ноҳияи исмоили сомонии душанбе эълон шуд. пештар ӯро бо айни гуноҳ 9 сол аз озодӣ маҳрум карда буданд. мақомот ҳукмашро дурусту қонунӣ мешуморанд, аммо ҷонибдоронаш дорои ангезаҳои сиёсӣ медонанд. мурофиа рӯзи душанбе бо ҳузури вакили мудофеъ, пайвандон ва даъвогарон гузаштааст. муҳаммад юсуф холов, писари иззат амон, рӯзи 6 июн ба радиои озодӣ гуфт омода буданд пули даъвогаронро дар ҳузури додрасу додситонӣ пардозанд, вале бе ягон пурсишу посух ҳукмро хонданду рафтанд. гуфт ӯ. яке аз даъвогарон ҳам таъкид кард ки онҳоро наздикони иззат амон ба мурофиа хоста буданд то биёянду пулҳои худро бигиранд. пайвандони иззат амон мегӯянд аз бархурди додрас нисбат ба ӯ розӣ нестанд ва бозбинии ҳукмро тақозо хоҳанд кард. қаблан додгоҳи олии Тоҷикистон дархости онҳоро барои бозбинии ҳукми пешинааш рад карда буд. иззат амон моҳи марти соли 2021 аз шаҳрвандии Русия маҳрум ва дар фурудгоҳи Душанбе дастгиру баъдан бо гуноҳи қаллобӣ ба 9 соли зиндон маҳкум шуд. тарафдорони ҳуқуқдон ва ҳомии пешини муҳоҷирон бовар доранд ки боздошту ҳабс ва иттиҳомҳои нав ба зидди иззат амон дар асл дорои ангезаҳои сиёсӣ буда ба танқидҳояш аз ҳукумати Тоҷикистон рабт мегирад. ӯ дар баробари кӯмаки ҳуқуқи ба муҳоҷирон дар Русия дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол буд ва баъзе аз сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистонро зери тозёнаи танқид мегирифт. да созмони рӯзноманигорӣ ва нашрияҳои мустақилу давлати Тоҷикистон аз мақомот хостанд ки сабабгорони латукуби хабарнигори радиои озодӣ Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва блогери шинохта Далери Имомалиро пайдо карда ҷазо диҳанд. изҳороти созмону нашрияҳо 6 июн пас аз 2 рӯзи боздошт, бозпурсӣ ва мушт хӯрдани блогер ва рӯзноманигори тоҷик Далери Имомалӣ нашру паҳн шуд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ 17 майи имсол латукуб шуда буд. ҳамла ба хабарнигорони радиои озодӣ ва телевизиони «Настоящее время» рӯзи 17 майи имсол ва баъд аз он рӯй дод ки онҳо барои гирифтани шарҳи Улфатхонум Маҳмадшоева, яке аз фаъолони ҷомеаи мадании Бадахшон, ба хонааш дар пойтахт рафта буданд. мақомот он рӯз ӯро ба ташкили эътирозҳо дар Хорух муттаҳам карданд. бо гузашти беш аз 20 рӯз омилони ҳамла ба хабарнигорони радиои озодӣ ошкор нашуданд ва таҷҳизоташон баргардонида нашудааст. баъди 2 рӯзи ҳамла ба рӯзноманигорони радиои озодӣ, хабарнигори Азия Плюс Рамзия Мирзобекова ба ниҳодҳои интизомӣ даъват шуд ва пайванд ба ҳодисаҳои Бадахшон бозпурсӣ шуд. мақомот компютер ва телефони ӯро гирифтанд. рӯзи 4 июн Далери Имомалӣ, рӯзноманигор ва блогери шинохта тоҷикро мақомоти интизомӣ барои 5 соат бозпурсӣ карданд. рӯзноманигор гуфт ҳодиса баъди сабти барнома дар қабулгоҳи раиси ноҳияи Шоҳманзори Душанбе рӯй дод. субҳи имрӯз 7 июн дар Бустонсарои ҳукуматӣ конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 таҳти унвони такон бахшидан ба амалҳо ва шарикӣ дар соҳаи об дар сатҳҳои маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ оғоз шуд. ин нишастро президент Эмомали Раҳмон ифтитоҳ кард. дар ин нишаст ҳайатҳои кишварҳои гуногун ширкат доранд. дар нишасти Душанбе беш аз 2000 нафар аз кишвар ва созмонҳои ҷаҳонӣ ширкати худро тасдиқ карданд. Тоҷикистон яке аз кишварҳои минтақа аст ки дар масъалаи вобаста ба об ба Созмони милал пешниҳодҳои зиёде ироа кардааст. мақомоти Тоҷикистон ҳамеша бо ифтихор мегӯянд бо пешниҳоди Тоҷикистон Созмони милал чандин қатномаи вобаста ба обро қабул кардааст. аммо мунтақидон мегӯянд дар дохили Тоҷикистон то ҳанӯз як қисми аҳолӣ ба оби тозаи нӯшокӣ дастрасӣ надоранд. русия аз 14 июн тамоми маҳдудиятҳои эпидемиологиро барои хориҷионе ки тавассути роҳҳои ҳавоӣ ва заминӣ ба ин кишвар ворид мешаванд лағв мекунад. хабаргузории ТАСС навиштааст ки дар ин бора рӯзи ҷумъа бо такя ба ситоди фаврӣ оид ба мубориза бо ситоди коронавирус иттилоъ дод.
ҳамчунин ситоди фаврӣ тасмим гирифтааст ки аз 14 июн алоқаи роҳи оҳанро дар хатсайрҳои Тошканд, Самара ва Тошканд Волгоград ҳафтаи як маротиба дар як масир барқарор мекунад. Аз моҳи марти соли 2020 бо сабаби пандемияи коронавирус доштани маълумотномаи тиббӣ дар бораи гирифтор набудан ба сирояти коронавирус аз рӯи натиҷаҳои тест барои хориҷиён аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон барои ворид шудан ба Русия яке аз шартҳои асосӣ буд. Як масъули шуъбаи молия ва хоҷагидории комиссарияти ҳарбии ноҳияи шаҳри Нав ба иттиҳоми гирифтани пора аз сӯи Оҷонсии мубориза бо фасод боздошт шудааст. Оҷонсии мубориза бо фасод рӯзи 6 июн хабар дод ки Сайёҷон Нарзуллоев аз як шаҳрванд барои тайёр карда додани шаҳодатномаи хизмати ҳарбии корношоям маблағи 10 000 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ 5 000 сомониашро гирифта боз оварда додани маблағи боқимондаро талаб намудааст. Дар хабари Оҷонсии мубориза зидди фасод таърихи боздошти ин масъули комиссарияти ҳарбии ноҳияи шаҳри Нав зикр нашудааст. Аммо ба иттилои манбаъ дар нисбати Сайёҷон Нарзуллоев бар асоси моддаи 247 қисми 2 банди В парванда боз шуда баъди таҳқиқ ба додгоҳ фиристода шудааст. Ноадолативу нобаробарӣ ва вуҷуди омилҳои коррупсиониро замони даъвати ҷавонон ба артиш бархе аз коршиносон аз омилҳое меҳисобанд ки метавонад сафи ҷавононеро ки ҳадафи довталабона рафтан ба артишро доранд кам кунад. мақомоти мубориза бо фасод борҳо аз боздошти бархе аз кормандони комиссариятҳои ҳарбӣ хабар доданд ки дар ивази гирифтани пора мехоҳанд ҷавононро аз хизмати ҳарбӣ озод намоянд. сафари сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон 3 моҳи аввали ин сол 2.5 баробар зиёд шудааст. Дар умум теъдоди шаҳрвандони хориҷӣ ки дар ин муддат аз Тоҷикистон дидан карданд 145 000 нафарро ташкил медиҳад. Бар асоси омори расмӣ бештари ҷаҳонгардоне ки ба Тоҷикистон омаданд аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла аз Тоҷикистон буданд. ҳамкорамон Барод Юсуфӣ бо ҷаҳонгардоне суҳбат кард ки хоҳиши саёҳат онҳоро ба Тоҷикистон овардааст. дар хиёбонҳои душанбе шумораи сайёҳон аз Узбекистон зиёд ба мушоҳида мерасанд. аксари онҳо аз навоҳии марзии Узбекистон буданд. ҳалима худойбердӣ ва бо хонаводааш аз шаҳри Тирмиз барои саёҳат ба Тоҷикистон омадааст. нағзе ботонска боғши дидем, ҳайкалҷойши кӯрдик, ҳама ҷоли чиройлӣ кан. хурсанд будик, ҷудоям хурсанд будик. тибқи омори расмӣ дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ 145 000 сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон омаданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2.5% бештар будааст. аксари сайёҳон шаҳрвандони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил хусусан аз Узбекистон буданд. мисли ҳалима аксари сайёҳони Узбекистон бо шиносномаҳои дохилияшон вориди Тоҷикистон шуданд. қиён буданд, омода наметонистем. ҳозир ба границаам гузаштан хеле осон шудааст. ҳам наметиҳанд свободна гузаштан иҷозат ҳастанд. маълумоти оморӣ бар ин аст ки бо иллати ҷорӣ шудани маҳдудият дар замони пандемияи коронавирус шумораи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон дар 2 соли ахир 4.4% коҳиш ёфта буд. вале аз оғози соли равон ҷаҳонгардоне ки ба Тоҷикистон таваҷҷӯҳ доштаанд дар ҳоли афзоиш будааст. коки наврӯз ҳисор рафтаги як дафо нюрек хушрӯ бисёр хушрӯ унҷа об электрисити об хотир электрисити свет мекунам унҷа зур баъд ман варзоб паҳорда рафтаги болода скандеркул рафтаги як дафо ин сафед дара бисёр зур хушрӯ унҷада барф ҳама тараф барф сафед хели ҷаннат. дар баробари коркарди маъданҳои кӯҳӣ ва тавлиди барқи обӣ барои рушди иқтисоди Тоҷикистони кӯҳӣ сайёҳӣ яке аз бахшҳои ояндадор ба шумор меравад. ҳарчанд солҳои ахир зоҳиран ба бахши сайёҳӣ таваҷҷӯҳ бештар ба назар мерасад, аммо як сабаби рушди чашмрас накардани ҷаҳонгардӣ ва афзоиши сайёҳони хориҷӣ шароити начандон мусоид барои будубош ва инфрасохтори сайёҳӣ гуфта мешавад. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки фарогири муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 7 июн аст.
7 июни соли 2018 хадамоти алоқаи Тоҷикистон гуфт қоидаи сабти рақами имеи телефонҳои мобил ба роҳ монда мешавад. мақомот гуфтанд ки ҳадаф пешгирӣ аз дуздиву истифода бо ҳадафҳои ҷиноии телефонҳо аст, вале ширкатҳои мобилӣ инро як маъракаи пурхарҷи дигар ба сари муштариёни телефонҳои ҳамроҳ номиданд. 7 июни соли 2018 Бобоҷон Ширинов, писари генерали маъруфи тоҷик, бо иттиҳоми қатли бераҳмонаи ҳамсараш Моҳира Ятимова боздошт шуд. куштори модар дар пеши чашми фарзандон бо 13 зарби корт яке аз мудҳиштарин ҷиноятҳо буд, ки дар паи хушунати дарозмуддати хонаводагӣ рух дод ва ҷомеаи Тоҷикистонро такон дод. бо ҳукми додгоҳ соли 2019 Ширинов ба 18 соли зиндон маҳкум шуд. ҳоҷимурод Қаландаров, донишҷӯи донишгоҳи кишоварзии Уфа, 7 июни соли 2020 ду кӯдаки бонки миллии Тоҷикистон қурби асъори хориҷӣ дар баробари пули миллии сомониро барои имрӯз чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ташаккур ки моро тамошо кардед. рӯзи хуб дошта бошед ва то барномаҳои баъдӣ худо нигаҳдоратон.